дар ноҳияи раҷ майдони боғҳо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 5649 гектарро ташкил намуда, бо афзоиши майдони боғҳо истеҳсоли меваҳои хушсифат соли гузашта қариб 32 000 тоннаро ташкил намуд. мутаассифона соли ҷорӣ дар бештари майдони боғҳо паҳншавии касалӣ ба назар мерасад, ки он боиси талафёбии ҳосил ва хушкшавии дарахтон шуда истодааст. ин касалӣ барои боғдорон хатари калон оварда, зарари иқтисодӣ дар талафоти ҳосил ва нобудшавии дарахтони мевагӣ ва решакан кардани дарахтон оварда мерасонад. мон касалии сӯзиши бактериявии дарахтони мевадиҳанда, хусусан мана ҳозир дарахти нокпа дида истодем, лекин ин фикр мекунам, ки ин карантинни объект мебошад. ватанаш Америкаи Шимолӣ, қариб ки солҳои 2000 солҳо дар шароити Тоҷикистон набуд. барои шабе ки 2015 сол ман шаҳри Бишкек ба дидам, боғҳои ваё пурра ҳамин сӯзиши бактериявии дарахтони мевадиҳанда, хусусан себа дидагӣ будам. мана ҳозир ноҳияи Рашт мон дарахтзори нокзора дида истодем, ки бисёр ин касалӣ, лекин ина мон ҳозир ҳаракат мекунем. ҳаракат карда якумаш муайян кардан дар кор биологияи ин касалӣ кадом касалӣ ба дохил мешавад. агар ҳамин дарақат сӯзиши бактериявӣ бошад, муайян кардан пас баъд ба муқобили ин чизҳо ҳаракат мекунем, ки кадом чорабиниҳо кардан дар кор. ин касалиро сӯхтании бактериявии дарахтони мевагӣ маънидод мекунанд, ки дар натиҷаи зуд паҳншавии касалӣ ба дарахтони мевадиҳанда зарари зиёд мерасонад. дар боғҳои бештари сироятшуда бо ин касалӣ метавонад аз 20 то 50% ба дарахтон зарар расонад. дар баъзе боғҳо сӯхтании бактериявӣ то 90% дарахтони мевагиро метавонад сироят намояд. якумаш ба муқобили ин касалӣ ҳаракат кардан дар кор, ки агротехникаи бақувват шуданаш дар кор. якумаш. дуюмаш бисёр дида истодем, ки мана ин боғ ба алафҳои бегона бениҳоят бисёр инҷа ҳаракат мекунад, ки бисёр ҳашаротҳои зараррасон, фоиданок, инҷа ҳашаротҳоям ин касалия паҳм карданаш мумкин. нами чӣ қадр агар баланд бошад, ина ҳарорати оптималӣ 28 градус мебошад, ки агар аз вай поин равад, пурро ёки боло шавад, кам шуданаш мумкин. поин баравад, нами бисёр шавад, ин касалӣ бо авҷ мегирад. афзоиши майдони боғи истеҳсоли мева асосан ба хоҷагиҳои деҳқонӣ рост меояд, зеро хоҷагиҳои боғдорӣ аз масоҳати 4775 гектар боғҳои дар ихтиёрашон буда, оқилонаву самаранок истифода бурда, зиёда аз 8000 нафар саҳмдорон ҳамасола ҳосили фаровони мева ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро истеҳсол мекунанд, ки фаровонии маҳсулот боиси пешрафти иҷтимоии иқтисодии ҳар як хонавода ва таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хушсифати маҳаллӣ мегардад. аммо имрӯз барои пешгирӣ намудани касалии дарахтон чораҳои таъҷилӣ додан лозим аст, то ҳосили мева ва дарахтон талаф наёбанд. мутахассисо омадагӣ аз ноҳия бисёраш ба мо ҳаракат мекунем, ки гап мезанем. аз ҳама бисёртар ба муқобили касалиҳо, аз ҳама арзонтар моеъи бардостӣ камаш 5 бор 1% кара задан дар кор. ин камтар бошадам ҳаракат мекунад, ки касалия оқиба мепартод. барои ҳама ҳаракат карда мо омадем. мана ина пурра лабораторияи донишгоҳи аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон бурда санҷида, мо бо муайян карда пурра бо маслиҳатҳои пурратар кара гап мезанем. бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ дар ноҳияи Рашт 8 хоҷагии ниҳолпарварӣ амал намуда, хоҷагидорон дар майдончаҳои бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ дар ноҳияи Рашт 8 хоҷагии ниҳолпарварӣ амал намуда, хоҷагидорон дар майдончаҳои таҷрибавӣ 12 намуди ниҳолони ба иқлими маҳаллро парвариш карда истоданд, то аз ин ҳисоб марҳила ба марҳила масоҳати боғҳои замонавӣ дар заминҳои бекорхобида ва доманакӯҳо боз ҳам зиёд карда шавад. зеро солҳои охир дар шароити кӯҳистон боғдорӣ яке аз соҳаи сердаромад ба шумор рафта. дар ин замина садҳо ҷойҳои навикорӣ барои аҳолии деҳот пайдо шуда истодааст. дар ноҳияи Рашт бо тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ майдони боғҳо вобаста ба талаботи бозор аз ҳисоби ниҳолони ба иқлими маҳал тобовару серҳосил буда бунёд шуда истодааст, то дар оянда истеҳсоли меваҳои хушсифати содиротӣ боз ҳам афзояд. аз ин рӯ ниҳодҳои дахлдор ва олимону мутахассисонро зарур аст, то дар пешгирии касалиҳои сироятӣ кӯмаку ёрии амалӣ расонанд, то рушди соҳаи боғу истеҳсоли меваҳои хушсифат